вазорати дохилии Тоҷикистон барои аввалин бор тарҳи либоси хидматии пулиси Тоҷикистонро дар як ҳамоиш дар Душанбе муаррифӣ кард. муаррифии либоси хидматии пулиси тоҷик дар чаҳорчӯби барномаи ислоҳоти милиса ва табдили милиса ба пулис анҷом мегирад, ки тақрибан аз 5 соли қабл амалан шурӯъ шуда ва идома дорад. тарроҳи намунаи либоси хидматии пулиси тоҷик мегӯяд, ҳамаи ин либоси кормандони пулиси оянда аз маҳсулоти дар дохили кишвар тавлид шуда омода шудааст. табиист ки мушкилот буд. мо тӯлонӣ кор кардем. мушкилӣ дар он буд ки мо хостем чизе офарем бо манзури либоси пулиси хориҷӣ ва махсусиятҳои фарҳанги либоси тоҷикӣ. мо асосан либосҳои пулиси хориҷӣ аз ҷумла пулиси амрико, ҳамсояҳоямон аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба мисли либоси пулиси қазоқро омӯхтем. ҳамаи инро ба назар гирифта чизи наву ҷолиберо тарроҳӣ кардем, ки ин либосҳои зеборо таҳия кардем. масъулони вазорати дохилаи Тоҷикистон мегӯянд, барои дар марҳалаи аввал таъмин кардани кормандони вазорат бо либоси нави пулис каме беш аз 25 миллион доллар зарур аст. дар маҷмӯъ барои комилан ба либоси пулис табдил додани либоси кормандони милисияи феълӣ Тоҷикистон ба 60 миллион доллари амрикоӣ ниёз дорад. ҳамагӣ арзиши як маҷмӯъсари либос бо оломатҳои фарқкунанда барои як корманд 34533 сомонӣ бо асноди хориҷӣ бошад 3580 долларро ташкил медиҳад. барномаи ислоҳоти милисияи тоҷик ва табдили номи он ба пулис дар асоси тасвиби тарҳи ёддошти ҳусни тафаҳум миёни ҳукумати Тоҷикистон ва Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо дар соли 2011 шурӯъ шудааст. мақомоти вазорати дохилии Тоҷикистон мегӯянд, ҳукумати Тоҷикистон барои иҷрои ин ислоҳот дар тӯли 7 соли ахир аз буҷаи кишвар ҳудуди 1 миллиард сомонӣ харҷ кардааст. ин сармоя асосан дар тағйир ва бунёди сохтори нави вазорати дохила, мутобиқсозии он ба фаъолияти пулис ва инфрасохтори мақомоти вазорати дохилӣ харҷ шудааст. ҳама ин воситаи калони молиявӣ ва сармоягузорӣ талаб менамояд. мо дар танҳоӣ қобилияти амалӣ кардани ҳамаи инро надорем, зеро чунин воситаҳои молиявиро ҳоло мо вуҷуд надорем. мо бошад тағйирот мехоҳем ва намехоҳем дар ними роҳ истием. яъне мо тағйирот ислоҳоти милисияро идома доданӣ ҳастем. созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо барои оғози раванди ислоҳоти милисияи тоҷик ҳудуди 1 миллион доллар ихтисос дод ва интизор мерафт маблағҳои боқимондаро кишварҳои ёрирасон ҷудо кунанд. мудири муваққати барномаҳои созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо дар Тоҷикистон аз идомаи кӯмаки намояндагии созмонаш дар идомаи ислоҳоти милисияи тоҷик хабар дод. бар асоси санадҳои стратегӣ ислоҳот идома мекунад. мо онро дар доираи ҳамкориҳо пуштибонӣ мекунем. як қисматеро ки вазир таъкид карданд, шояд мо дастгирӣ мекунем. мо талош ба харҷ медиҳем, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ низ ба ҷараён ҷалб шавад. албатта ин як ҷараёни муштарак аст. танҳо масъулияти Созмони амният ва ҳамкории Аврупо нест. инҷо иродаи қавии вазорат ва ҷонибҳои манфиатдор зарур аст. созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо ниҳоди ёрирасон ба Тоҷикистон дар амри таҷдиди сохтории пулис бо масъулон дар ин кишвар дар амри мутобиқсозии қонунҳои кишвар ба низоми нави корӣ ҳамкорӣ мекунад. қонун дар бораи пулиси Тоҷикистон ҳанӯз 5 соли қабл таҳия шуда, вале ба парлумони кишвар фиристода нашудааст. таҷдиди сохтории милиса ба пулис то ҳол дар Гурҷистон ва Қазоқистон ҳам амалӣ шудааст. милисияи Тоҷикистон дар фазои кишварҳои пасошӯравӣ ягона ниҳоди интизомиест, ки то ҳанӯз аз сохти либосҳои хидматии милисияи замони шӯравӣ истифода мекунад.